салом дӯстони азиз, ногуфта намонем ки имрӯз мо распродажа дорем штативҳои беҳтарин ва ин штатив мо ба навор гирифта истодам. Ин штатив хеле ҳам баланд мешавад, барои шумо хеле қулай аст ва фикрам барои ба наворбардорӣ чӣ хеле ки мо наворбардорӣ карда истодаем. дӯстони азиз, ин хеле баланд мешавад. майла, хабари имрӯзаи мо ин нест, танҳо распродажа буд ки ба шумо расондем ки мо ҳамин хеле штативҳоро распродажа кардем. нархаш на он қадар қимат аст, барвақтар омада харидорӣ намоед бо нархи арзон. дӯстони азиз, агар хоҳед нархаша фаҳмидед, фаҳмед дар комментария нависед. маълумоти имрӯзаи мо дар бораи чӣ аст? Як бародармон, ҳатто ду бародар хоҳиш карданд ки ремонт телефон ремонт мекунад, ноутбук, планшет, Apple, iPhone, Nokia, Samsung ва Sony. тамоми намуди ремонтҳо таъмир карда мешавад. телефонҳо ремонтҳо ба тамоми санъаташ, яъне ба тамоми тарзи дурусташ наворбардорӣ карда мешавад. пешкаши шумо карда мешавад ки ҳар як телефоне ки шумо мебиёред чӣ хел ремонт карда шуд ва нархаш чанд пул меистад. дӯстони азиз, албатта чӣ хел ки мо гуфтем, ремонт телефон, ноутбук, планшет ва ғайраҳо, ҳар чизе ки айдастшон биёрам барои шумо кӯшиш мекунам ки таъмир кунам, яъне ремонт кунам. дӯстони азиз, саломат бошед, мо дар хидмати шумоем. ин ремонтҳо баъд аз соати 4, яъне соати 14:00 16:00 дар худи Самбой, салон свияз Самбой гузаронда мешавад. шумо метавонед омада дар инҷо диагностика кунед барои таъмир намудани ба пуррагӣ. шумо метавонед баъд аз як рӯз телефони худро гиред. диагностика дар ҷош карда мешавад ва нархи навои телефон, яъне ремонт гуфта мешавад ки чанд пул мешавад. дӯстони азиз, диагностика тамоман бепул аст, яъне мо тафтиш мекунем, мебинем. дӯстое ки дар инҷо баъд аз соати 4 меояд, ба пуррагӣ асбоби шумо, яъне телефон бошад, ноутбук бошад, тамоми намуди техникаи шумо бошад, нигоҳ мекунад ва мегӯяд ки чанд пул мешавад ремонташ, ё ки ремонт мешавад ё не. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, шумо метавонед рекламаи худро пешкаши мо намоед. имрӯз мағозаи магазини Самбой барои шумо ремонт телефон, ноутбук, планшетро пешниҳод дорад. дӯстони азиз, бо мо бошед. агар барои шумо лозим набошад ремонти телефон ё ки штатив, пас ин видеоро поделиться кунед, то ки ба касе ки дар кор бошад, ба онҳо ин видео расад, хабари нав расад, ки онҳо омада телефонои худро таъмир намоянд.